Салом алейкум ба кулли мухлисон, кулли бародарон. Ана бародар Рустамҷон аз газетаи «Оила», шуморам салом мерасонем. Албатта, газетаи «Оила» яке аз газетаҳои беҳтарин аст. Сарбаланд бошанд ҳама вақт, мо бо газетаи «Оилаем». Ҳамин сол соли муваффақиятҳои шумо буд, ба як гуфт, рост аст? Яъне ки шумо дар ҳамин сол маҳз шинохта шудед? Эмра любой сол намешинохтам. Моям 40 сол шид, акара мешиносум, хай, намедонам бо мардум. Шумо ба кадом давлатҳо сафар доштед, куҷоро дидан кардед, консерт куҷо ба дузор омадед? Россия рафтем, ина. Ҳамсоя қишлоқ. Ҳамсоя қишлоқ шуд, Ӯзбекистон рафтем, Самарқанд рафтам. Албатта, бо нияти консерт ё ки тамошо ҳам? Ҳа, бача, барои консерт мерам, унҷа ма шурбухӯрӣ намерам. Аз ҳамун консерт шуморо чӣ хел пешвоз гирифтан, аввал қисса мекардед? Бо тантана, як фирқа ҳурмати мункар ки баъд ҷура рафтем, чи маракара гузаронем хушрӯ ба Обрӯи Муҳаммадӣ, баъд ҷомамон кардана, тоқимон кард Самарқанда. Баъд бобош гуфтам, ки акмра тари ҳурмати бад накунем. Гуфт: «Чӣ ба?» Ба ҳамунҷа гуфтам, ки чӣ ба? Гуфтим: «Якмиш мира не дар хона ҳурмат мекуна, не дар қишлоқ. Тари ҷумъаам тоқим накунем, ки оли ними хеш савор беҷума телефон мекунам, магарам умрам ҷума.» Кадом сурудатон бештар дар он давлатҳо машҳур аст? Ҳамаша хушрӯ қабул кард. Ҳамин кадом шаки ҳамин мехонем, ишқилиб ки ҳамҷа дамо рафтем, ҳам маърака мо даморо гузарондем, майдон холӣ набуд. Кадом сурудро мехондем. Аз шумо бештар кадом сурудро хоҳиш мекардам? Шики баба. Ҳамин чор мисра явая баҳри тамошобини мо замзама мекардед. Хак, мо ҷура вақтм камай, должан додан мехонам. Ту бугума, дуюм овозша мегума. Шики баба. Баба, шики шики. Ҳама ча пеш ҳама нагу. Ама чизи мегум. Ин гуфта як, гуфта як, ду, гуфта ду, успешки гуфта нав, се, гуфта се, чор, мамо. Шики шики баба. Шика шика баба. Баба, шики шики. Баба, шика шика. Лики лики ойна. Лака лака ойна. Ойна, лики лики. Война, лака лака. Ойна, ҳавасте. Нафас, нафас. Сасе, сасе. Шика шика баба. Баба, шика шика. Ой, фаз, ягом чи фаҳмиди охи? فهمیده بود یکی این شعرها معنی چی داره؟ چقدر دارم؟ بکار باشی درک. یک شعر هم خیلی مردان تو، بردان تو، رودان تو، شیشون تو، جگرم تو، تلخان تو، پوهم تو، پایتوهم تو، نزکین تو، زونهم بود، کالام تو، سلام تو، هشم تو، گوشم تو، رشم تو، بروسم تو، لبانم تو، زبانم تو، دهانم تو، دندونم تو، میانم تو، زخمم تو، جانم تو، همم آی. Ҷамила бону, шумо нисбати ҳунари акаи Қадами Қурбон чӣ назар доред ва дар пешравии ин кас шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Қадами Қурбон яке аз беҳтарин санъаткори тоҷик, беҳтарин як шахсияти бузург, марди фақир, санъаткори асил ва ҷодаи худро дар санъати тоҷик пайдо намудааст. Ҳатто бовар кунед, ки аз кӯдаки дар даруни гаҳвора хоб аст, вақте ки садои ашӯраҳои Қадами Қурбонро мешунавад, кӯдак ба рақс, ба бозӣ медарояд. Ин ифтихори ҳамаи мо санъаткорон аст. Ман худ санъаткор ҳастам, бо чунин санъаткори тоҷик, бо чунин марди тоҷик фахр мекунам. Бародари азизи мо, бародари қадрдони мо Қадами Қурбон чанд сари сол шид, рости гап, дар ёдум нест. Ай вақте ки мо ҳам санъаткор шудем, ай соли 2001 медидем, якҷоя будем. Як гаптон мегӯм, аётон набуред: санъат аз они халқ аст. Чизе ки халқ қабул кард, ира бидон, ки ҳамоай санъат. Як вай чист мега ку о намешава. Ман ҳеч када кор надорам, ҳеч када ғайбатам намекунам, ҳеч када танқидам намекунам, ҳеч када таърифам намекунам. Ира ман гуфтагӣ нестам, ки санъат аз они халқ. Ира олимо кофта кофта, шурида, айтаҳору бароварда, баъд гуфтаган, ки санъат падар баъд гуфтаган, ки санъат аз они халқ ай. Чизере ки халқ қабул мекунанд, чизере қадама тамошо мекунанд, мегӯянд, ки вай ӯ ай бахилишоно мегӯянд. Куҷо як аз комментария безе мекунад, будон ки ӯ дӯсти тай, ҳамун тура комментария безе мекунад. Халқ ягон кас вай нест, комментария намекунад. Одаме ки дар халқ, дар дили халқ ай ку, ягонта ягонта мақсад саг мебироем, меҷакам, мега саг ки ҷаки корвон барояш меравад. Мо барои худ монем, ин зиқ ҳам намешавем, ин парво ҳам надорем. Мега, ҳар ки ба мо бад кунад, бад зи бадо мерасад, гар нарасад зури мо, зури Худо мерасад. Мо Худо дорем. Албатта, мо ҳама вақт Худои худмонро мегӯем. Дар дунё бизан айпои худаш кашор мекунад, гӯспанд айпои худаш. Чӣ гуфти, Қадами Қурбон? Бештари ҳаҷвнигорон ва хусусан сарояндаҳои машҳур бо Қадами Қурбон ба деҳа сароиданд. Чаро шумо то имрӯз ягон суруд намесароед? Устод. Сароянда аст. Мега ки шуба намесароед. Мо 95 фоизи туёда мо якҷояем ба як қария ки мо. Ҳасан чила омад, чӣ кард? Ма я мардак ки ҳастам, ки хоҳиш ягон одам рад намекунам, ай дастам омадира мекунам. Ана ин дунё ба ҳеҷ камондагӣ нест. Ҳамин чизе ки гуфтум ку, айдиста мея як ҳунарманда ишон гузем, гуфтум ку, пас задан ҷоиз нест. Бояд ту чизеро ки мефаҳми, уда буги татайпопо ку, бугу наира дабира нон табио, ана он туда я савоб аст. Вале мара гуфтам, ки ина мисол айсоб бисёр ҷо гуфтам, ки айсоб интернет ина истифода мебаранд, кор мекунанд, мехӯранд, намечи. Мо гуфтум, ягон чиз зиқ намешавам. Ҳамин я мусулмонам ай пишти ма я дандон ё бихӯрад, савоб. Ай пишти шоли кирма гов. Баромад. Зинда бошед. Ман чизе ки Худованд дар ризқ метам, ба меҳнати ҳалол, ин ҳама қанун метам, шукрона мекунам. Камам там, ғамани. Дар соли 2020, яъне ки чӣ нақшаҳоро пеш мегирад? Ҳамин санъаткор чӣ нақша дорам? Нақшае ки ҳамин ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад, ки як чизи беҳтарин барои мухлисо пешниҳод кунад, ки ҷолиби диққат бошад. Метавонанд консерти шуморо интизор шаванд? Иншоалло, бо амри Худо. Бача, мо ман дар оянда, вале ман тари албомои тари шимпану тари барои рӯзи мабоду. Дилкафон, ашкрезон. Тариёшама дорам. Мо вале бо темаша бо дига ҳам мекунем. О, мега ки бо фурат ки гандамат мофир шава, кишкардон кун. Ой, тари кишкардон. Пистачини тов дора меган. Ин товша медора, ин мара ба тов худан мегира. Ҳами қинаш як аввал шая чи гуфт? Не, ман хеле ки фикр на, ман ама тарафаем. Ман бисёр хурсандам, ки имрӯз ба ҳамроҳи ҳамин тамоми ҳавҳавскорон якҷо шудем, якдигарро шиностем. Манам Қадами Қурбон шумо будена, гуфтан, ки суханои хуб буданд, суханои хуб буданд. Ҳатто суханои ҳам мардак мода маъқул шуд, чунки ҳамаи кор айрӯи зиндагӣ мешавад. Агар зиндагӣ набошад, ин кор мега, зиндагӣ аз косаи бишкаста гавҳар мекунад, қадри ҳар оинаро гаҳ хок, гаҳ зар мекунад. Нохалат санги маломат мезанад дар рагзар, офаранда бепадарро ба дуо хар мекунад. Луқмаи ноне диҳӣ бар нокаси ё бар саге, не ки нокас душману сагро бародар мекунад. Гулдонахон, нисбати овозҳое, ки дар тамоми интернет, шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид, шумо чӣ назар доред? Шумо мефахред, ки бо Қадами Қурбон дӯстӣ мекунед, мақсад, дар як ҷо ҳунарнамоӣ мекунед? Чӣ назар доред нисбати ин кас? Кундаи дузах мегамора, мега ки а ту дузахӣ набошӣ, чӣ мехоҳӣ дар интернет? Не, не, гап дар ман ака иқимус чой бегуноҳи ту. Ира Худованд худаш медонад, ки гуноҳ дорад, ки бегуноҳ. Ҳозир одама чӣ ақл пайдо мекунад? Пулдорӣ. Агар ки пулдор бошӣ, лавои тиқи ханда, бегуна ба тиқеша, ҳама ба ту банда. Агар ки бепул бошӣ, ғамгини, камхандаӣ ва пеши ҳазор пулдор муҳтоҷиву бандаӣ. Нави мелодӣ ба ҳамаи тоҷик тоҷикистониҳо муборак бошад. Ҳамин хеле нози неъмат пур бошад дар ҳамин Тоҷикистон, ободӣ бошад. Қадами Қурбон ҳамавақт сарбаланд бошад, дар байни халқи мо бошад. Дӯстмурод. Сарбаланд бошем. Ман аз фурсати мустанофид, мебахшед, аз фурсати муносиб истифода бурда, тамоми мардуми рӯи дунё, ки тоҷик ҳастанд, форсзабон ҳастанд, дар ин соли 2020 муборакбод мегӯем. Ҳама вақт дар лабонашон ханда сахранид бошаву ғаму андӯҳ аз дилшон удалить бошад. Oladi. O'ylamay deyman, o'ylamay kulma. Hatto hayollarim mendan qoladi. Duk duk urar, duk duk urar.